ба назари ман ин як оғози таҳаввулоти азим дар собиқ фазои шӯравӣ аст, ба он хотире ки аллакай варшикаста шудани иттиҳоди шӯравӣ ва оқибатҳои он ба ҷанги хунин оварда расон. Албатта ин ҷанг аст, ин як таниши оддӣ нест, вале фикр кардан дар бораи оқибатҳои он бисёр мураккаб аст, зеро ки мо айни ҳол дар замоне қарор дорем ки байни ҳам артиш, ҳам расонаҳо ва ҳам шахсиятҳои алоҳидаи ин ду кишвар ҷанги воқеӣ ва лафзӣ идома дорад. Яъне мо шоҳиди воқеан як ҷанги ҳибридӣ ҳастем. Бинобар ҳамин иттилоъе ки аз ҳар ду ҷониб пахш мешавад, он камилан зидди якдигар аст ва дар ин ҳолат ташхис намудани ин ки ин чи аст бисёр мураккаб аст. ва ман фикр мекунам ки то поёни рӯз кишварҳои таъсиргузори дунё мавқеи худро нисбат ба ин боз ҳам мушаххастар мекунанд ва мо шоҳиди ин мешавем ки ин чӣ буд? Ин як амалиёти муваффақонаи ҳарбӣ буд ё ин як авантюрие буд ки бо зарарҳои бисёр зарарҳои муайян барои ҷонибе ба анҷом мерасад. Албатта сар задани низо барои он давлатҳое ки ба ҳамдигар иртиботи наздик доранд хатарҳои муайян дорад. Вақте ки мо хатарҳоро дар қиболи таҳдид ва имконоте ки ин таҳдидҳо хатарҳо ба вуҷуд меоранд вақте ки баррасӣ мекунем, маълум мешавад ки мутаассифона ҳамин фоизи ё маҷмӯи таҳдидҳо хеле зиёд шудааст. Хеле зиёд шудааст ва ин ба ҳар як кишвари ки дар осиёи марказӣ дар минтақаи мо қарор дорад, бахусус Тоҷикистон таҳдидҳои муайянро дар назар дорад, зеро ки он метавонад гуногунпаҳлӯ бошад. Якум дар ин аст ки Тоҷикистон кишвари ҳампаймони Русия аст ва мо узви иттиҳоди давлатҳои мустақил, узви созмони паймони амнияти дастаҷамъия ҳастем ва ин чиз наметавонад бетаъсир бошад. Вале як масъала аниқ аст ки ба назари ман он изҳороте ки ҳамин чанд соат муқаддам вазорати корҳои хориҷӣ мо дод ки аслан худи муҳтавои низо баҳогузорӣ нашудааст, аз он шаҳодат медиҳад ки кишвари мо дар ҳоли муайян кардани мавқеи худ аст ва албатта мавқеи муайян кардан бар он асос меёбад ки таҳдиду хатарҳои эҳтимолӣ ба Тоҷикистон кам карда шавад. Дар бораи давлатҳои дигари минтақа бояд инро гуфт ки онҳо ҳам ба таври куллӣ мавқеи худро муайян накарданд. То ин соат мо аз ин чиз бохабар набудем, вале дақиқ аст ки маҷмӯи хатарҳое ки офарида шуданд, онҳо эҳтимол доранд ба як таҳдиди ҷиддӣ табдил ёбанд, ки ин ҳам метавонад ба иқтисод, ба сиёсат ва ба равобити ин кишварҳо бо давлатҳои гуногуни дунё, бахусус кишварҳое ки рақиби Русия ҳастанд, чӣ кунад? Таъсир расонад. Зеро мо дигар онро мушоҳида мекунем ки дар дунё анаҳамон суннатҳо ва принсипҳои ҷанги сард аз сари нав эҳё шуд ва анаҳамон усули ё бо мо ё бар зидди мо шояд васеъ истифода шавад ва дар ин росто ман фикр мекунам ки ҳамон чизе ки маълум аст, яъне бетараф мондан, ҷониби кадоме аз ин ду тарафро нагирифтан бештар ба манфиатҳои миллии мо совгор аст, чунки мо тоҷикон наметавонем дар баробари ҳамаи он омилҳое ки мавҷуд ҳастанд, бахусус кору фаъолияти муҳоҷирини меҳнатии мо дар Русия бисёр эҳсосӣ шавем. ҳам ё ҷониби Русия ё ҷониби Украинаро 100% ҷонибдорӣ кунем. Ба мо беҳтар аст ки бештар дар бораи оқибатҳои ин буҳрон ба манфиатҳои миллии худамо, ба кишвари худамо, ба суботи кишвари худамо фикр кунем. Зеро имрӯз хеле мураккаб аст гуфтан ки чӣ мешавад, вале дақиқ аст ки ҳар чизе ки мешавад мутаассифона мусбат нест ва интизории кишварҳои Осиёи марказӣ аз он чизе ки аз таҳлилу баррасиҳои коршиносони онҳо мебинем, то ҷои онҳо низ ҳолати як нав мунтазир буданро гирифтаанд ва шояд инам то андозае ҷиддӣ натобад, вале аз ин дида амалкарди беҳтар ба назарам вуҷуд надорад дар ин ҳолат.